расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазни UFC байни чемпион Том Аспинал ва довталаб Сирил Ган рӯзи 25 октябр дар турнири UFC 321 дар Абу-Даби. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Инак дӯстон, чанд соат пеш иштирокчиёни турнири UFC Абу-Даби вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Биёед тамошо мекунем. Муҳориба дар вазни миёна Шара Булет зидди Марк Андре Баррио. Муҳориба дар вазни 61 килограмм Пётр Ян зидди Маркус Макки. муҳорибаи асосии турнир дар вазни миёна Роберт Уитакер зидди Ренье Деридер. турнир аллакай паго бего шоми 26 июл баргузор мегардад ва аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 22:00 ба вақти Москва ва 00:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня боварӣ дорад ки Ҷек Дела Маддалена Ислам Махачевро ба нокаут равон мекунад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. мураббии Маддалена Бен Викерс гуфт ки шогирдаш Махачевро ба нокаут равон мекунад ва ман сидқан ба ӯ бовар мекунам, чунки фикр мекунам ки Ислам зидди Маддалена на дар стойка ва на дар замин ягон кор карда наметавонад. Маддалена ҷангори пуртоқат аст ва ҳамаи таваҷҷӯҳи ӯ дар вазифааш аст. агар ӯ бозии худро ба кор дарорад, боварӣ дорам ки ӯ ғолиб мешавад. бесаброна муҳорибаи онҳоро интизорум ва ин муҳориба дар куҷое ки нагузарад ман ба он ҷо мерам, гуфтааст Адесаня. ва дӯстон, аён аст ки Маддалена барои Махачев рақиби вазнин мешавад ки ҳатто дӯсти Ислам Ҳабиб Нурмагомедов чунин фикр дорад. ман Исламро фаворити аниқ намешуморам. Маддалена аз ҳама рақиби вазнин дар карьераи Ислам мешавад. албатта ки ӯ аз Топурия дида рақиби вазнинтар аст, чунки ӯ ду баробар аз Топурия калонтар аст. агар Ислам ғолиб шавад, рақиби навбатии ӯ кӣ мешавад? дар он ҷо Камару Усман Шавқат Раҳмонов ҳастанд, лекин ба пушти Маддалена нигоҳ кардан кори хуб нест, чунки ӯ ҷангвари сахт аст, гуфтааст Нурмагомедов. ҳамчунин ҷангвари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев дар муҳорибаи Ислам Махачев зидди Ҷек Дела Маддалена прогнози худро дод. биёед суханҳои Нуруллоро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки Ислам бо тариқи усул ғолиб мешавад. нафасгир мекунад ё ин ки ягон гуна усул мегузаронад. Исламро мухлисӣ мекунем. дар мушзанӣ бошад 50-50 аст. Ҷек Дела Маддалена мушзании хуб дорад, ӯдастони хуб дорад. ҳозир маълум нест ки Ислам дар вазни 77 килограмм чӣ гуна баромад мекунад, гуфтааст Алиев. дӯстон, ногуфта намонад ки муҳориба байни Маддалена ва Махачев барои камарбанди вазни нимёнаи UFC мешавад, лекин то ҳол маълум нест ки ин муҳориба кай ва дар куҷо баргузор мегардад. варзигари тоҷик ҷангвари вазни 66 килограмми UFC Муҳаммад Наимов ба ташкилоти UFC ва роҳбари UFC Дана Вайт муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. UFC, шумо бояд ки ба Тоҷикистон биёед. мо тайёрем. тамошобинон, ҷанговарон, энергия ҳама дар ин ҷост. вақти он расидааст ки актагонро ба сарзамини ҷанговарон биёред, навиштааст Наимов ва ӯ Дана Вайт ва UFC-ро ба қайд гирифт. дӯстон, худи шумо турнири UFC-ро дар Тоҷикистон дидан мехостед ва агар ки чунин турнир баргузор гардад, киро дар муҳорибаи асосии ин турнир дидан мехостед, метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.